салом бародарон ва дӯстон, имрӯз чанд хабар аст ки ба фикри ман ҳар як мухлиси футбол бояд донад. Дар ҳол мегӯям, ин танҳо хондани хабар нест. Ман имрӯз дар бораи ҳамин хабарҳо фикри шахсии худро мегӯям, мисли ҳамеша. Оддӣ, рост ва бегапҳои зиёдатӣ. Имрӯз дар бораи чизҳои муҳим гап мезанем: клубҳои калон, номҳои машҳур ва бозиҳои наздик. Мефаҳмонам ки чаро ин хабарҳо муҳиманд, чӣ таъсир доштанд метавонанд ва аз онҳо чӣ хулоса баровардан мумкин аст. Ин формат хондему гузаштем нест. Ин формат фикр кардан ва фаҳмидан аст. Ва як чизро хотиррасон мекунам бародарон. Агар мехоҳед бозии имрӯзаи Премер-лигаи Англия ё нимфинали Суперҷоми Испания, ки дар он Барселона бо Атлетик Билбао бозӣ мекунад, тамошо кунед, ҳатман ба телеграми ман дароед. Онҷо эфирҳои ман бо сифати хуб мешаванд. Пеш аз бозӣ мо якҷоя муҳокима мекунем ки кадом даста имконияти бештар дорад ва ҳамзамон дигар бозиҳои Премер-лигаи Англияро ҳам мегузаронем. Пас ба телеграми ман дароед. Ссилка дар описанияи видео ва дар комментария закрепит шуда ҳаст. Хуб, акнун сар мекунем. Манчестер Сити ва Бормунд қариб ки трансфери Антуан Семеньоро пурра анҷом доданд. Дар ин бора аллакай Фабрицио Романо хабар дод. Ҳуҷҷатҳо аллакай байни ду тараф иваз шуданд. Танҳо муоинаи тиббӣ мондааст ки рӯзи панҷшанбе мегузарад. Баъд аз он трансфер расман эълон мешавад. Нархи гузариш тақрибан 65 миллион фунт аст. маошаш бошад тақрибан 150 000 фунт дар як ҳафта. Агар танҳо ба рақамҳо нигоҳ кунем, дар ин мавсими Премер-лига Семеньо 19 бозӣ кардааст, 9 гол задааст ва 3 паси головар додааст. Ин рақамҳо воқеан хеле хубанд. Ӯ дар Бормунд яке аз бозингарони беҳтарин ва фаъолтарин буд. Инро ҳама медиданд, медонанд. Аммо саволи асосии ман дигар аст. Барои чӣ ӯ ба Манчестер Сити лозим шуд? Росташро гӯям, дар Сити танҳо як ҳамлагари марказии ҳақиқӣ аст. Ин Эрлинг Холланд. Тамом. Ғайр аз ин ӯ дигар ягон ҳамлагари зиндаву тайёр нест. ҳамлагари марказӣ ман дар назар дорам. Ва бо вуҷуди ин онҳо боз як вингер мехаранд. Боз ва боз. Чанд то вингер лозим аст? Ман ростӣ намефаҳмам. ҳис мекунӣ ки клуб фақат бозингарони канориро мехарад ва ба дигар ҷойҳои мушкилӣ аҳамият намедиҳад. Мо ба шумо дар видеои гузашта гуфта будем ки Манчестер Сити ба ҳимоятгари марказӣ сахт ниёз дорад. Ғайр аз ин, ду ҳимоятгари марказии онҳо чанд рӯз пеш ҷароҳат гирифтанд. Мо инро ҳангоми баррасии бозии Сити ва Челси гуфтем. Ин мушкилӣ то ҳол ҳаст. Албатта трансферро дар 1-2 рӯз кардан мумкин нест. Мантиқӣ аст ки ҳимоятгари марказиро дертар мехаранд, чунки тақрибан 2 ҳафта боз онҳо бо Бормунд танҳо дар бораи Семенью гуфтушунид мекарданд. Аввал ин гузаришро мебанданд, баъд ба дифоъ бармегарданд. Барои худи Бормунд бошад, ин фурӯш рекордӣ аст. Онҳо пештар ҳеҷгоҳ чунин маблағи калон барои як бозингар нагирифта буданд. Ва ростӣ ба мураббии онҳо Андони Ираола осон нест. Ӯ аллакай чунин чизро дида буд вақте ки Райо Великаноро дар Испания машқ медод. Он вақт ҳар бозингаре ки хуб бозӣ мекард, зуд аз даста гирифта мешуд. ҳоло ҳамон ҳолат дар Бормунд такрор мешавад. Фақат фарқаш дар он аст ки пулҳо калонтар шуданд, аммо бозингарон камтару ҷавонтар мешаванд. Аммо аз тарафи дигар барои Бормунд ин имконияти хуб аст. Бо он пул онҳо метавонанд 2 ё 3 бозингари хуб харанд, масалан аз Фаронса ё Испания, ва боз ҳам маблағ боқӣ мемонад. Дар он кишварҳо футболбозон он қадар гарон нестанд мисли он пуле ки Бормунд барои Семенью аз Манчестер Сити гирифт. Акнун биёед ба Манчестер Сити нигоҳ кунем ва танҳо шуморем ки дар ҳамла чанд нафар доранд. Фил Фоден аст, Райан Шерки аст, Бернардо Силва аст ки шартномааш тобистон тамом мешавад, Жереми Доку аст, Савиньо ҳаст, Оскар Боб ҳаст, Омар Мармуш аст, Эрлинг Холланд аст. ҳоло боз Антуан Семенью ҳам илова шуд. Ба инҳо боз ду бозингари иҷорагиро ҳам илова мекунем: Клаудо Эчевериро ва Ҷек Грилиш. ҳамин ҳоло аллакай 9 нафар барои мавқеҳои ҳамлавӣ ҳастанд. маълум аст ки тобистон ё иҷора мешавад ё фурӯш. Бернардо Силва эҳтимол шартномаро тамдид намекунад бо Сити. Аз ҷавонон фикр мекунам Оскар Боб ба иҷора меравад, мумкин аст Савиньо ҳам. Аммо аз ҳама бештар ростӣ дилам ба Омар Мармуш месӯзад. ӯро бо пули калон харидам. Дар Айнтрахт ӯ бисёр хуб бозӣ мекард, голҳои зебо мезад, пешсафи даста буд. Вақте ба Манчестер Сити омад, ҳама мегуфтанд ки бозингари олӣ аст. ҳатто баъзеҳо мегуфтанд қариб дуюм Муҳаммад Салоҳ мешавад. Аммо дар Сити ӯ хомӯш шуд. намедонам чаро. ҳоло ӯ дар ҷоми Африқо барои тими миллии Миср бозӣ дорад, вале ҳатто баъди баргаштанам чунин ҳис мешавад
мешавад ки ӯ барои Сити бозингари асосӣ намешавад ва ин ростӣ дилгиркунанда аст бародарон. Хулоса ҳамин хел трансфер акнун фикри шумо чист? Ба назари шумо Антуан Семеньо дар Манчестер Сити воқеан худро нишон медиҳад ё мисли Омар Мармуш гум мешавад? Бозингари муҳим мешавад ё дар байни ин қадар рақобат нопайдо мешавад? Фикратонро дар комментария нависед. дӯстон, чӣ хеле ки гуфтем, имрӯз як қатор бозиҳо дар Премер Лигаи Англия мегузарад ва Суперкубоки Испания низ бозӣ мекунанд Барселона бо Атлетик Билбао ва шумо метавонед ин рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. Ссилкаи бозӣ дар комментария ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. Ростӣ ман аслан намехостам дар ин бора гап занам, вале маҷбурем. Килиан Мбаппе дар Суперҷоми Испания бозӣ намекунад. Дар ин бора расонаҳо ва манбаъҳои гуногун хабар медиҳанд. Ҳамлагари Реал Мадрид дар ин мусобиқа ки дар Арабистони Саудӣ баргузор мешавад иштирок намекунад. Ӯ то ҳол бо зонуяш мушкилӣ дорад. Дар охири моҳи декабр маълум шуд ки пайвандҳояш кашиш хӯрдаанд. Дар клуб қарор доданд ки роҳи табобатӣ ором ва эҳтиёткорона гиранд то ки хавф нашавад ва ҷароҳат бадтар нагардад. Бо вуҷуди ин дар Реал як умеди хурд ҳанӯз ҳаст. Агар Реал Мадрид аз Атлетико Мадрид гузарад, мумкин аст ки Мбаппе дар финал Суперҷоми Испания бозӣ кунад. Мо медонем ки нимфинали Суперҷоми Испания байни Реал ва Атлетико рӯзи 8 январ, яъне фардо баргузор мешавад. Аммо агар рост гап занем, дар ин вазъият худи Мбаппе ҳам каме айбдор аст. Ӯ ҷароҳаташро худ вазнин кард. Сабабаш ҳам маълум аст. Ӯ аз паси рекорди Криштиану Роналдо мерафт. Бо вуҷуди он ки худро хуб ҳис намекард, бо вуҷуди дард ва нороҳатӣ ӯ бозиро давом дод танҳо барои он ки рекордро шиканад. Дар натиҷа бошад на рекорд шикаст, рақамҳояшон баробар монд, аммо ҷароҳат боқӣ монд ва вазнинтар шуд. Гап ҳатто дар худи рекорд нест бародарон, масъала дар чизи дигар аст. Вақте ки ту аз паси рекордҳои шахсӣ медавӣ, бояд фаҳмӣ ки баъд ин ҷароҳат тамоми мавсим туро азият медиҳад ва дар лаҳзаҳое ки даста воқеан ба ту ниёз дорад, ту наметавонӣ бозӣ кунӣ. Ту дар Суперҷом нестӣ, дар дерби мадридӣ нестӣ, дар он бозиҳои муҳим нестӣ ки Реал Мадрид ба ту сахт эҳтиёҷ дорад. Ба назари ман ин ҳолат хуб нест. Ин барои футбол ва барои даста бад аст, вақте ки бозингар рекорд ва ҳадафҳои шахсии худро аз манфиати клуб болотар мегузорад. Албатта аз ҷиҳати инсонӣ инро фаҳмидан мумкин аст. Футбол калон аст, фишор зиёд аст, ҳама мехоҳанд ки дар таърих бимонанд, вале натиҷаро мо ҳозир мебинем. Аз тарафи дигар мумкин аст ин як имконият шавад барои ки албатта Гонсало Гарсия. ӯ дар бозӣ бо Бетис хеле хуб баромад кард, ҳатто хетрик зад. Дар он бозӣ Мбаппе набуд ва Реал бе ӯ ҳам хуб бозӣ кард, аммо биёед ростқавл бошем бародарон. ӯ Бетис буд. Ҳоло бошад дар нимфинали Суперҷоми Испания Атлетико Мадрид интизор аст ва мо ҳама медонем ки Атлетико чӣ гуна бар зидди Реал бозӣ мекунад. Барои онҳо ин бозӣ бисёр муҳим аст. Онҳо тамоми қувва, тамоми дилашонро медиҳанд. Гӯё вақте бар зидди Реал бозӣ мекунанд, нафаси дуюм пайдо мекунанд. Аз ҳамин сабаб ин бозӣ тамоман дигар мешавад, на мисли бозӣ бо Бетис ки мо тамошо кардем. Ва маҳз дар чунин бозӣ Мбаппе хеле лозим буд. Суръаташ, давиданҳояш, креативияташ, қобилияти ҳал кардани як лаҳза танҳо. Ин ҳама футбол аст, вале ҳоло ӯ нест ва бе ӯ Реал Мадрид мушкилии ҷиддӣ дорад. Акнун танҳо мемонад бубинем ки Хаби Алонсо ин дафъа чӣ фикр мекунад ва чӣ қарор мегирад, чунки ин бозӣ осон нахоҳад буд. Ин бозӣ сахт, зич ва пуршиддат мешавад ва ба Мбаппе ба Реал Мадрид воқеан хеле душвор хоҳад шуд. Нашрии варзишии Sport US менависад ки Ливерпул ба Лионел Месси таваҷҷӯҳ дорад. Гап дар бораи иҷораи кӯтоҳмуддат меравад барои ҳамон даврае ки дар чемпионати MLS танаффус мешавад. Ва ростӣ дар ҳамин ҷо мегӯям ин аллакай ҷолиб аст, хай не? Ман намегӯям ки ин комилан ғайриимкон аст. Имконият кам аст, ҳо, хеле кам, ҳо, вале сифр нест ва ин муҳим аст. Акнун тасаввур кунед ки чӣ қадар сару садо пайдо мешавад дар томи ҷаҳон. Лео Месси боз ба футболи сатҳи олӣ бармегардад. Албатта аз ҳама зебо ва баланд мешуд агар ӯ ба Барселона бармегашт, вале ҳама медонем ки он ҷо ҳамаи чиз осон нест. Ӯ аз Барса хуб ҷудо нашуда буд, плюс ҳоло клуб мушкилоти калон бо пул дорад. Он ҷо воқеан
пул кам аст. Аммо барои Англия ва махсусан барои худи Ливерпул ин ҳам як хабару сару садои калон мешуд, хусусан барои ҳамон Ливерпуле ки мехоҳад ба як клуби махсус табдил ёбад, ҷое ки ситораҳо меоянд, на он ки дар он ҷо ситора мешаванд. Идея зебо аст, баҳс нест, вале агар рост нигоҳ кунем, таърихи Ливерпул тамоман дигар аст бародарон. Салоҳ ба клуб ҳамчун як бозингари оддӣ аз Рома омада буд. Вирҷил ван Дайк аз Саутгемптон омад, клубе ки ҳоло худаш дар ҳолати нофаҳмо аст. Алисон дар Италия ягон ситораи калон ҳисоб намешуд. Ҳатто Диего Жота ҳам вақте омад ситора набуд. Ӯ ситора шуд аллакай дар худи Ливерпул. Яъне ин клуб одатан бозингар месозад, на он ки ситораи тайёр мехарад. Ва агар томи ин сару садо дар бораи Месси ва гузариши эҳтимолияш ба Ливерпул ҷамъбаст кунем, росташро гӯям, ман ба ин бовар надорам. Мо дар бораи Лео гап мезанем ки ҳамеша қарорҳоро бо фикр ва маъно мегирад. Ӯ ҳеҷ гоҳ танҳо барои ном ё пул ҷое намеравад. Ӯ тамоми умраш дар Барселона бозӣ кард. Онҷо зиндагӣ, оромӣ ва муҳити худро сохт. Вақте масъалаи рафтан пеш омад, ду варианти асосӣ буд: ПСЖ ва Манчестер Сити. Ва ин тасодуфӣ набуд бародарон. Дар Париж дӯсти наздикаш Неймар бозӣ мекард, дар Манчестер Сити бошад мураббияш Хосеп Гвардиола буд, шахсе ки аз ӯ ситораи ҷаҳонӣ сохт. Ҳатто гузаришаш ба Интер Майами ҳам тасодуфӣ набуд. Онҷо роҳбари клуб Дэвид Бекхэм аст. Ба онҷо ҳам тамоми одамони наздики Лео рафтанд: Луис Суарес, Серхио Бускетс, Жорди Алба, яъне муҳити шинос, одамони худӣ. Акнун саволи асосӣ: худи Лео барои чӣ бояд ба Ливерпул равад? Барои клуб ҳамаи чиз фаҳмо аст. Чунин ситора, ин обрӯ, ин диққати тамоми ҷаҳон, ин рекламаи калон, ин туро барои солҳои зиёд ҳамчун топ клуби Англия нишон медиҳад. Вале барои худи Месси чӣ фоида дорад? Ӯ бо Англия ҳеҷ таърих надорад ва нахоҳад дошт. Пул? Ӯ аллакай он қадар пул дорад ки бо ҳеҷ миллион ӯро ҷалб кардан намешавад. Баргаштан ба футболи калон, агар хоҳад, беҳтараш ба Барселона бармегардад. Ин воқеан як инфоповоди бузург мешавад ва онҷо ӯ бештар лозим аст. Аз ҳамин сабаб хулосаи ман оддӣ аст бародарон. Агар Лео хоҳад, метавонад барои Барса бозӣ кунад, мисли он ки замони Дани Алвес баргашта буд, танҳо барои кӯмак ва бастани як ҳикояи зебо. Агар не, ӯ оромона дар Майами мемонад, қувват ҷамъ мекунад, аз зиндагӣ лаззат мебарад ва пулеро ки кайҳо кор карда буд, сарф мекунад. ҳамин тавр Ливерпул дар коғаз зебо, дар сарлавҳаҳо баланд, вале дар воқеият ман шахсан ба ин бовар надорам. Шумо чӣ? ба ҳамин тамом воридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.